аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. айбҷӯӣ аз покон. беадаби сиёҳдил номи паёмбари гиромӣ саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам ба сухра бар забон ронд, яъне ба истеҳзо бар забон ронд ва ҳангоми бурдани номи он ҳазрат даҳонашро каҷ кард. ба кайфари ин амали зишт даҳонаш дар ҳамон ҳол каҷ боқӣ монд. он даҳон каҷ карду аз тасхур бихонд, номи Аҳмадро даҳонаш каж бимонд. эй азиз, бидон ки худованд чун бихоҳад касеро расво намояд, ӯро ба бадгӯиву накӯҳиши покону ворастагон алоқаманд мекунад ва чун бихоҳад айби шахсро бипӯшонад, ӯро аз айбгӯии дигарон боз медорад. чун худо хоҳад ки пардаи кас дарад, майлашан дар таънаи покон барад. вар худо хоҳад ки пӯшад айби кас, кам занад дар айби маъюбон нафас. бори он шахс пушаймон аз кардаи худ назди паёмбар омад ва сахт гиристу бахшиш талаб намуд. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам ки дарёи раҳмати худост, ӯро бахшид ва гирьяашро ба ханда бадал намуд. оре, агар толиби сӯзи дилӣ, бар чашмҳои ашкбор раҳм кун. ашк хоҳӣ, раҳм кун бар ашкбор. раҳм хоҳӣ, бар заифон раҳм ор. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.